мусобиқаи варзишӣ оид ба футбол байни деҳаҳо ва маҳаллаҳои аҳолинишини ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар 4 марҳила доир карда шуд. Марҳилаи якуми мусобиқа дар сатҳи маҳал, деҳа ва шаҳрак байни ҷавонони деҳаю маҳаллаҳо. Марҳилаи дуюми мусобиқа бо иштироки ғолибони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот. Марҳилаи сеюми мусобиқа бо иштироки ғолибони шаҳру ноҳияҳои вилоят ва минтақаҳо ва марҳилаи ниҳоӣ бо иштироки ғолибони вилоят ва минтақаҳо баргузор гардид. дар марҳилаи ниҳоӣ дастаҳои деҳаи хумби валии ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, деҳаи ҳосилоти ноҳияи Кӯшониёни вилояти Хатлон, деҳаи деҳмои ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд, шаҳраки дарбанди ноҳияи Нуробод, деҳаи Боғистони шаҳри Ҳисор ва маҳаллаи Якачинори ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе байни ҳам рақобат намуданд. ҳамин тавр дар нахустин мусобиқаи варзишӣ оид ба футбол байни деҳаҳо ва маҳаллаҳои аҳолинишини ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳоти шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар соли 2020 дастаи деҳаи хумби валии ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҷойи сеюм, дастаи шаҳраки дарбанди ноҳияи Нуробод мақоми дуюм ва дастаи деҳаи ҳосилоти ноҳияи Кӯшониёни вилояти Хатлон мақоми аввалро соҳиб гардиданд. ғолибони зинаи якум ба маблағи 10 000 сомонӣ, ҷойи дуюм ба маблағи 7500 сомонӣ ва зинаи сеюм ба маблағи 5000 сомонӣ қадрдонӣ шуданд. ҳадаф аз баргузории мусобиқа ин пеш аз ҳама таҳкими тарзи ҳаётии солими аҳолӣ, дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ ва ҷалби бештари ҷавонон бахусус ҷавонони деҳот ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ба ҳисоб меравад. аз рӯзи аввал мо нағз тамрин мекардем бо бачаҳо, бо дастгири ман соҳибкор акай Файзраҳмон. аз рӯзи аввал тайёрӣ дида аз маҳаллавӣ ба ноҳия баромада ба вилоятӣ омада роҳхат ёфтем, аз вилоятӣ ба ҷумҳурӣ моро равон кардаанд. барои мо хеле мушкил буд, лекин бачаҳои мо ҳаракат карданд, бозӣ нағз нишон доданд, мо 1-0 ғолиб омадем.